Ако худон шояди зинда будем ки уз ма дар конференсияи Faberlic иштирок кардам ҳамроҳи Сабринаҷон. Агар шумо мехоҳед ки дар ҳамин конференсия иштирок кунед, пай Мадинаҷон гуфт ки ҳамин сол конференсия калон мешавад ҳам дар Москва, ҳам дар Тоҷикистон. Агар шумо мехоҳед ки дар конференсия иштирок кунед, анами хеле соҳиби чекҳои калон, соҳиби миллионҳо шавед, пас бояд шумо ҳатман ҳамин сол регистрация бишен ки беҳтарин конференсия мешавад. Иншалло соҳиби ҳама чӣ мешин. Мара мегин ки апай Faberlic бор мехарӣ. Ина ман шуморо як мисоли оддӣ меёрам. Барои хоната собун мехарӣ, айна мехарӣ, духӣ мехарӣ, ба кӯдакта ягон средства мисол присипка дигар чизо мехарӣ. Ҳо ҳамира дигар намеравӣ магазина мехарӣ, вай Faberlic мехарӣ. Вақте ки харди шумо да ойлитон баланд мешавад, бонустон баланд мешавад. Бо ғайр аз ин ширпулитон метан, бонус пулитон метан. Ин ами ширпулиро бинен чанд қа одамо сум мегира. Рӯз ба рӯз ҳар 21 рӯз пас ойлик мегирин, бонусотон баланд мешавад, туҳфаҳо мегирин, путёвка ба чанд давлатҳо мегирин. Барои ҳам Faberlic шумо да плюс меёра, ҳеҷ вақт минус намеёра. Агар вақте ки Faberlic минус меовард, зиёда ай 27 сол кор намекард. Адахтаи шӯхия 27 сол. بدونی همراه در پیش ره دارد اگرچه تک چراغ نیست Эй, бача. Чӣ тамошо дорӣ? Истойкара бибо. Нахуба даҳанаш бихӯрие. Ба чӣ брез бихӯр? Ба стакан? Намешава? Хайр шава бихӯр. Чикс. Ина кофеи мақати. Чикс. Бира хайтаю сал натур. ай ошхонаи дӯстдоштаи ма хӯрокҳои шуморо чӣ қадар ёд карда будам. Як 2 ҳафта шуда буд ман ош нахӯрда будам. Ошҳои куҷо? Албатта ки ошҳои тарч плов. Ина корхона омадем, мағоза ҳози оши бомазаи гармакакам мечашем. Ина бо ба як ош ма қонеъ намешам, бо ина қурутоб заказ кардам. Ҳама намуди хӯрокҳошон беҳад бамаза. Ина магазинда духтарои нозанин хати гуфтем хӯроки гарм хӯрем. Гуфтем ки чӣ мехоҳад? Яке ҳама хорам тачплов гуфтанд. Оши тачплов гуфтанд, ман қурутоб мехӯрам. ҳам қурутоб ҳам оша мезанем. баъди он бош бо дар фикри ош. боз ошхонаи тачплов ҳар як мизоҷи худро омӯхтааст. мизоҷҳои доимиша. ина медонанд ки ман оша бе салат, яъне бо салати бисёр мехӯрам. ҳама намуди салатошона рӯй кардан. инҷа салати салони аст, бо дринги помидор, бо инҷо салати каротоза бо помидору пиёз, капуст, сабзи, чапка, кулчакҳои гарм. ина бо ошҳои заказной фирмини. ташаккур ки ҳамеша дар фикри мо ҳастед ва ҳамеша ҳамин гуна хӯрокҳои болаззатро барои мо пешниҳод мекунед. аз чашидани хӯрокҳои шумо мо ҳам лаззат мебарем, ҳам рӯзи дароз қувват мегирем. ман диета даём. бароям як табақи майдада қурутоб мезанам. як қурутоб. тачпловда гап нест. шумо дигар чӣ хӯрдан гирем, ҳамин қурутоб қатъи ош мезанам.
فرزانه عزیز، تشکر زیاد برای آرایش به نهایت زیبا. در حقیقت امروز بسیار از جانب اطرافیان کامپلیمنت شنیدم برای آرایش زیبا، برای پیراهن زیبایم. تشکر به فرزانه جان و تشکر به مغازه لیدی بیبی برای این پیراهن زیبا.